1 килограмм гӯшт дар ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ 50 сомонӣ арзиш дошт. Субҳи барвақт аллакай дар назди нуқтаҳои гӯштфурӯшӣ одамони зиёд ҷамъ омада буданд. Ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ дар назди театри Камоли Хуҷандӣ гузаронида шуд. Аз ҷараёни ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода дида намуд. Раиси вилоятро болоравии нархи гӯшт ба ташвиш овардааст. Ташкили ярмарка барои мӯътадил шудани нархи бозор то андозае мусоидат карданаш мумкин аст. дар ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ навъҳои гуногуни харбузу тарбуз, картошкаву сабзӣ, орду равған ва ғайраҳо ба фурӯш гузошта шуда буд. Нурхон Шарифзода зодаи Масчоҳ буда харбузҳои намудӣ ба ислоҳ залатоеро ба фурӯш овардааст. Харбуза аз 5 то 15 килограмм вазн дошта 15-30 сомонӣ арзиш дорад. вазнаш 15 кило 10 кило 2.5 сомон килош фурӯхсода. як банча испанд бошад дар ярмарка 5-6 сомонӣ буда мақсади ба фурӯш баровардани он арзон шудани нархи бозор аст. ташкилкунандагони ярмарка гуфтанд ки дар як муддат нархи ин растании кӯҳӣ то 50-60 сомонӣ боло рафта мардумро ба таҳлука оварда буд. испанд ё худ ба ислоҳи мардуми Исриқ аз ҳудуди ҷангали вилоят ҷамъоварӣ шуда ба фурӯш гузошта шудааст. ҳамчунин асали табиӣ низ аз ҷониби хоҷагии ҷангали вилоят дастрас шуда нархи 1 килограмми он 25 сомонӣ арзиш дорад. барои ҳамин сола гӯё касали ҳамин солава гӯё фоидаш калон, бинобар ҳамин он ҳар сол 300 кило 350 кило тайёр мекардем. ҳамин сол 29 тонна ҷамъоварӣ кардем барои беҳдошти худи ҳамин шаҳрвандони вилоятҳо. асалои кӯҳӣ аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят хоҷагии ҷангала зертобиёш аст. асамуҷи ҷамъоварӣ мекунад. ҳозир 1 килои ҷамъоварӣ карда ва тайёр кардагӣ асаломо 25 сомонӣ нарх монда. асали тоза аст. асали кӯҳӣ, асали гиёҳгирӣ мешавад. дар ярмарка маҳсулоти корхонаҳои коркардаи истеҳсоли шириву гӯшти низ ба фурӯш гузошта шуда буд. дар умум зиёда аз 150 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба ярмарка ворид гардида бо нархҳои нисбатан ба бозору арзон пешкаши мардуми шаҳри Хуҷанд гардонида шуд. ба монанди сабзавотиҳо, полизиҳо, мевагиҳо, ангур пешниҳоди мардум гардоништанд. инчунин гӯшти гӯсфанд, гов, тух, биринҷ, равған пешниҳод карда шудааст. ва умед аст ки дар ярмарка фурӯши имрӯза ҳамин нархҳои дастрас муайян карда шудааст, метавонанд ҳамин аҳолӣ харидорӣ кунанд. гузарондани ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ дар вилоят ба ҳукми анъана даромада дар ҳар як иду айём гузаронда мешавад. ба гуфти намояндагони сарраёсати кишоварзии вилоят баргузории ярмарка фурӯши маҳсулоти хоҷагии қишлоқ рӯзҳои наздик низ дар назар аст. гузориши Саид Мухтори Саидановар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъотии Хабар.